Салом алейкум бародаро. Ина марҳамат мангал барбекюр ба тамоми шароитеш. Паҳмиш 70, дурозиш 2 метр, баландиш 80 сантиметр. ина дурунаш ҷои стек пухтан, ҷои сихои шашлика мондан, яке бӯй мешава. ина ҷои декша, ягон дек, ягон гӯшбирёнак дига даиҷаш мекунӣ яка. дараш дурун ҷои камера аъло бош. Солуш 2 этажа. Ҳагито. Краскаш агниупорния. Дало уна месуза. Материалош ҳамаш материалои ғавз хат кардагем. На марҳамат кардо мида дар кор боша. Марҳамат кунед бачаҳо. номерора дар таи видео мемона. Занг бизанед. нархиш 5500 сомон ай. Дарозиш 2 метр ай. паҳмиш 70, баландиш 80. ина нигоҳ кунед бародарон. бо лубои намуд, лубои хел заказ ҳам қабул мекунем. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.